Салом алейкум мардум, ма Парвиза Нью-Йорк дидем дар хона чӣ хеле ки ваъда кардум шумода грин картаи рӯз пур мекунем барои одамое ки намехоҳанд оилаошона биёранд, одамое ки ЗАГС надоранд, никоҳ доранд, неки фарзанд доранд, одамое ки зан доранд, ҷудо шудагиам фарзанд доранд, одамое ки намехоҳанд заношона овардан, одамое ки имконият надоранд заношона пур кардан. Да ҳамин рӯз ҳамин корро ки яснама шумо дар давоми 15-20 минут обязательно нишон метиҳум тона пур кардан. Да хай рафтем яктама шумода нишон метиҳум тарзи пур кардани грин карта. Ма майдачак кунум тарафда ғам натиҳам. Так рафтем. Ин расмо дидесен пеши грин карта пур кардан бародаро илтимос ҳамин суратҳои аҳамиятен расмотон бояд ки пад ҳамин критерияи грин карта бошад. Мада суратҳои кӯчагӣ чанд кас роӣ кард ай кӯча ай телефон селфи кардагиам ва ё туғри намебиёяд. Авайда ҳаракат кунем ки ранги масалан ина додарчам пур кардагиай ранги додарам пур кунем рафтагиан фотосалонда сурат гирифтаги аҳамиятен ин тараф калаш ай кифтуш то поёнша масалан ҳамаш чотке пеш ай загранпаспорта пур кардан илтимос сураттона проверка кунед. Мақсад вақтона беҳуда ҳайф накунед, барои ки грин карта баъд пур кардан наметонем. Мерем грин карта пур карданда ман ҳаракат мекунам тестар фаҳмонам сайта аҳамиятен dvlotterystate.gov сабза дидем бигин сар мекунем 9 мк номера менависем 5 дали сабмит рафтем. ман номи насаби худам менависам барои ки хато накунем. Ниёзов фамилия Парвиз рафтем. тоҷико мо загранпаспорти мода отчество бисёр случода наменависам, барои ҳамин ҷада галочка монен бисёр вақтона нагирам. мест ҳами макгуфтагӣ боре кунем, хато намекунем. Мардина ё зан мард. моҳи таваллуд октябри 1981. дальше ҷои таваллуд душанбе. агар аҳамият дода бошед инҷа навистесте шаҳрра навистесте қишлоқ масалан район провинсия штат бошад нанависед. ин чӣ гуфтагиша? агар шумо қишлоқи масалан қишлоқи А таваллуд шудагӣ бошен, неки ҳамун қишлоқи А шаҳри Кулобда наздик бошам, масалан падару модари ма қишлоқи Дардар таваллуд шудагианд, айни ноҳияи масалан Сагдийская область, айни Суғда медрояд, лекин ино айнияи шаҳри ближайший район айни, то есть ҳам районам айни мешавад, лекин айниам как шаҳр ҳисоб мешавад. ин случайда инҷада айни менависем. агар қишлоқтон территория ғарбда боша ғарб нависем, территориятон наздики Кулобда боша Кулоб нависем, ҳеҷ вақт Хатлон нанависем, ҳеҷ вақт деҳаи Ҷартепа, деҳаи Обнавой ёки деҳаи Гелосон ин чизоро нанависем, ҳисоб намеша. Кулоб боша Кулоб, Қурғанда относится кунад Қурған, агар Истарафшан боша Истарафшан, Хуҷанд боша Хуҷанд, Бобоҷон Ғафуров боша Бобоҷон Ғафуров нависем. Хуҷанд, Сагдийская область навистан дар кор нест, Суғд навистан дар кор нест. ма Душанбе, зодаи Душанбе, Тоҷикистон, ай ҳарфи Т Тоҷикистона меёбем. дальше пункти 6 умуман дар кор нест, мода дахл надорам, вақти маям нагирем, вақти шумоам нагирам. Так, паспортни данные паспорти загранима мепурсанд. Ниёзов Парвиз. дар бораи загранпаспортам шумо да маълумотам метиҳем. номери паспортмон масалан 4 кати сар меша, аҳамиятен ПТЖК менависад ку загранпаспорт вай дар кор нест, фақат рақам 9 рақама дасти рости тарафи паспорта меша 4 кати сар меша. 4 масалан 1 2 3 4 5 6 7 8 9 намегира, барои ки 4 омадеста 9 рақама ҳамун номера нависен. сроки буд шудани паспорт масалан 10 октябри 2028. мерем и давлате ки мода загранпаспорта додагия. агар шумо зодаи Тоҷикистон бошед, гражданство ай тарафи Россия пур карданин, нависен ҳамин иҷада Россия мекунен, даниёи паспорти российскитона метиҳен. агар ки шумо загранпаспорти российскитон надорен, загранини тоҷикӣ дорен, загранини тоҷикӣ паспорти тоҷикӣ қабул намекунад. паспорти загрантон даже агар як рӯз мондагӣ боша срокш тамом шуданда пур кунем. агар срокш буд шудагӣ боша ва всё равно шумо да уже
наметя код мега ки сроки паспорта тамом шудагӣ фиребам карда наметонен, барое ки ҳамун паспорт карти шумо баъд уже паспортата доказат карда наметонен. Як рӯза мондагӣ боша срокш тамом шидаста боша, пур кинен, ҳеҷ гап мегзара, паспортон срокш ки тамом кишид, паспорти нав гирифтанда ҳаракат кинен кӯҳна паспорта натиҳен. Агар ки мегирам гӯям паспорта дар паспортни стол, рафта копияша гиред, нотариально заверит кинен. Хорошо? Нотариусто заверит мекунед, коғаза ягон хонада ягон ҷода мемонен. Агар ки бириден, катон посольство мебарен, паспорти нава кати копияи заверни ай нотариус мерен, нотариус даҳо копияш ҳақиқатан ҳамин копияи туғрия гуфта катон мебарен и как доказательство меша. Анаку бинен, агар шумо гражданини Тоҷикистон бошед, Тоҷикистонда таваллуд шудагӣ бошед, болода Тоҷикистон мемонен ҷои таваллуда, паспорти заграни российский дошта бошед, заграни Тоҷикистон тамом шудагӣ боша, иҷада страна, которая вам дала загранпаспорт, давлате ки шумо да загранпаспорт додагӣ Россия, ҷои Тоҷикистона Россия мекунед, ҳама дар ниётона рақамоям рақамои загранпаспорти Россия мемонед. Пункти Б мода умуман дахл надорад. Сурат чхел ки диден, сурати додарчама мемонам. Мейлинг адрестон, адресе ки шумо медонед ки 1 сол 2 сол шумо ҳамҷо даен. Студентое ки обшижитда зиндагӣ мекунен, мардикоро бачаое ки дар берунаи давлат, дар берунаи Тоҷикистон кор мекунен, бародаро Германия да Европа да Корея да Россия даен, адресои обшижит, адресои худтона натиҳен, барое ки депорт карданашон мумкин аст, шумо ягон нарушение кунен, як патент наметиҳен хона, ё соҳиби хона сир мекуна, ё ҳар чӣ шуданаш мумкин аст. ҳамун ҳисоб шумо як адресе тиҳен ки масалан ҳамҷода шумо зиндагӣ мекунен 1 сол 2 сол, метавонед адрес падару модар, метавонед адреси амакиётона тиҳен. Ман масалан адреси падару модарма метавонам, ё ки ман адреси Америкама метавонам, барои ки ман Америкада медонам ки ман 2 сол ҳамҷо даем. Не ки ман барои шумо оддӣ карда ман адреси Тоҷикистона метавонам, барои ман ному насаби падара менависам, барои ки Ниёзов ёдгор. Бисёр ҷода менависанд ки адресотона падамерикански нависен. Не, ин гап ба фикрам хатое, барои ки посольство ҳам чизе ки шумо иҷа навистагин этикетка мегирад, дар почта мезана, вай адреси американския бояд фаҳмон почтальонои мода ки стрит улицааю, дистрикт районаю, квартира масалан апартмент меша, фаҳмидестина. Авайда ҳам хел нависен ки тоҷики, почтальони тоҷик вақте ки кушод бина ки ҳо и деҳаи ҷартепае, хонаи ҳамия, деҳаи ҳамия, хонаи акаи масалан акаи ёдгорай, фаҳмидестина. Ҳамда ман менависам улица нуқта Крупская 13 и Калинин адресше, Сити Душанбе, дистрикт Синоду. Дистрикт гуфтагиш микрорайон, районе ки ман подчиняться мекунам. Шумо агар масалан иҷада шумо бояд деҳатон нависед, масалан қишлоқи фалон, райони масалан ани ин моментда уже Кулобда агар ягон қишлоқи майдашда таваллуд шидагӣ бошем, қишлоқи Бостон масалан иҷада менависем ки масалан ҷои шаҳрда Кулоб менависем, ҷои қишлоқда масалан деҳаи масалан Бостон. Зипкод и почтовый индекса пеш раиси маҳалла ёки участковитон равем метиҳад, ё ин ки ай интернетам поиск тиҳен метиҳад. Ай Душанбе ай мо ба фирм 743600 иҷада Тоҷикистон мекунем. Агар Россия адресоша тиҳен, иҷа российский адресотона менависем. Дальше мерем бо диден иҷа Тоҷикистон 10 пункт куҷо даен шумо ҳоз дани момент шумо куҷо даен. Кореяда бошен Корея менависем, Россияда бошен Россия, Турцияда бошен Турция. Ман масалан ози Америка даем, ман United States of America мекунам. Дани момент ман ҳамҷа зиндагӣ кардистам. Дальше мерем номери телефон, плюс кати менависем +7, масалан номер ака Америка кодуш якай, ман наменависам, номери телефонтон ҳаматон медонен, номери телефони дани момент доштагитона метиҳен. Электронни почта, ман электронни почтаи худма менависам, як бор, ду бор подтверждать мекунам ки маю. Дальше мерем, ман номеро удалит кунам, чтоб сохранить нашуда, дали карданда, чтоб анкета бефоида пур накунам, ҳаққи яготатона нахӯрем. Дальше пункти асосӣ, саволое ки мада бисёр бачаҳо метиҳанд. Якум пункт, primary school only, одамое ки то синфи 9 хондагин, аттестати синфи 9 дорен, тамом мактаба тамом кардагин ҳастен, рафтагин Россия кор, дига ҷо рафтагин кор кунида, ҳамин пункт тамонен.
Ода дуюм пункт high school no degree одамое ки баъди синфи 9 хондагиан то ҳозиам хондастам то синфи 11 ҳамия мемонем. Баъди синфи 9 то синфи 11. Сеюм пунктуш мактаба тамом кардем дастон ба аттестати мактаб аст ҳами пункта мемонем. Vocational school и ПТУ училишоан училиш боша агар vocational school ПТУ мактабое ки шумо университетда тайёр мекунанд то есть шумо хондестен мактаба тамом карда кор да нарафтен мардикорӣ да нарафтен хондестен ҳамин пункта монен. Some university school ин одамое ки уже университетда хондестан якум курс дуюм курс сеюм курс видеои пештарама дидаги бошен ай ҷианма пур кардам YouTube каналимда ҳамин пункта ман мондум барое ки университетда хондестай якум курс то университет тамом кардана то панҷум то шашум курсия. Дальше университет дигри одамое ки диплом доранд университетда тамом кардагиам. Дальше мерем Sunday graduate level courses и баъди университет агар шумо ягон хеле чӣ мегӯянд мехоҳем ки дальше бо мактаб да муаллим шавем ё ки доктор шиданен ё ки мастер шиданен ё ки профессор шиданен курсоша сар мекунед 2 сола 3 сола курсо практика рафтаген мединститутда масалан уже 5 сол хондем дипломи бакалавр дорем 5 сола университета 4 сола 5 сола университета леки бо шумо практика дорем баъди практика шумо да бо дипломи масалан олӣ метиҳанд ҳама менда ин мемонад вақти практика баъди университет рафтиста бошем. Мастери уже барои магистратура инвай сам баъди магистратура агар шумо докторӣ да споридеста бошен ҳозиам мақсад тайёр дестем барои доктор шидан ҳамия мемонен ай уже охиронаш боша профессору докторода ба фикрам ҳами се пункти охир манда одамое ки худшон бе ёрдами ман метавонанд пур кардан амуда ман мемонам университет барои ки ман университет тамом кардагим. Дальше мерем пункти асосии unmarried. Unmarried маънои дорад ки шумо официально ЗАГС надоред. Одамое ки никоҳ кардагианд ҳами пункта мемонанд ҷои фарзандода масалан агар аҳамият додагӣ бошен инҷа unmarried мекунед ҷои фарзандода агар шумо никоҳ доштагӣ бошен 2 та фарзанд дошта бошен дуями зер мекунед. Дальше дуюм пунктушда и одамое ки никоҳ дорену не ки ЗАГС надорем фарзандода номи шумо бошанд по метрики фамилия номи шумо как падар шумо гузаштаистен ё ки как модар шумо гузаштаистен пур кунен ҳамия ҳами хелам метавона янга пур кунанд метавона шумо пур кунед агар загранпаспорт янга дошта боша шумо менависен ЗАГС надорен янгаям вақти шумо ки ЗАГС надорен кати янга не ки метрискада фарзанду номи янгада ё ки номи шумо дае и метрискада наистагия ки модар масалан ҳами одамай то ҳамин пункта монен агар ки грин-картае ки бриден баъд уже мерен ЗАГС мекунен официально ҳамун ЗАГСа посольствода вақти интервю мебарен мегӯянд ки мо вақти пур карданда мо ЗАГС надоштем никоҳ доштем ва ё прекрасно медонанд ин чиза. Хорошо одамое ки никоҳ доранд ЗАГС надоранд ҳамин пункта монен иҷа дукунен и пункта плюсуш чие ки шумо ози Россияда ин расми зантон даркор нест то есть ай шумо расми зантона намепурса ҳами хелам вақти зантон пур мекунад ӯ вақт расми шумо даркор намеша вақти анкета пур карданда даже агар аҳамият тен ма дали кунум агар напартоям диде партофт афсӯс барое ки вақт бисёри баъд сарф кардистам ма ҳамун ҳисоб вақте ки дали мекунем уҷада менависа агар 2 та боша уҷа менависа child номер 1 то есть кӯдаки якум кӯдаки дуюм очират кати агар иҷада 10 нависем уҷада 10 та кӯдака даҳниёш даркора дуюм саҳифада вақте ки unmarried мекунем уҷада номи зантона намепурса кадом случаёда даҳниёи зантона намепурса и якум случай не женат разведённый ё ки зантон мурдагие и манамин якум пункт сеюм пункт чорум панҷум курсда даҳниёи зантона намепурса лекин ҳаминҷада ки агар шумо количествои кӯдакотона ки навистен ай шумо дуюм саҳифада уже ҳаминҷада чанд рақами нависагӣ бошанд ҳама даҳниёи фарзандотона мепурса чия мепурса ман дуюм саҳифа намерам вақти шумо намегирам ному фамилияи фарзанд ҷои таваллуди фарзанд страна куҷода фарзандтон таваллуд шудагиай и расмуш тамом ҳамқа чиз мепурса ҳамун чизоям ҳаракат кунен номи англисиш кати туғрӣ нависен агар фарзандтон загранпаспорт дошта боша аз загранпаспортиш номи англисиша нависен
ё ин ки ҳамон худто намехонену чӣ хеле ки хонда мешам хе англисӣ нависен ному фамилияшам нависен монен дальше мерем. Дуюм пункта ба як саволи дигар ки то чанд сола кӯдакҳо мумкинай то 21 сола то есть 21 дар омадагӣ фарзанда уже қайд кардан ҷада нанависен ки шумо дута фарзанд дорен якаш 24 солаи ё ки якаш уже 21 солаи нанависен. Кӯдакҳое ки ай 21 поёнану муҷарраданд, оила надоранд, зан надоранд, шавҳар надоранд, ҳаминҷода менависем. Случаи вақте ки кӯдактон 20 солая ё баъди грин-карта биридан шумо кӯдактон 21 сола меша, ранги 20 сола ҳисоб мехӯрад, вайам соҳиби грин-карта меша кати шумо агар биридем. Агар ки даже шумо баъди кӯдактон 20 сола буду ва в течени промежутке ки грин-карта бирида духтарчатона шушу доден ё ки писарчатона зан доден, вай моментам ҳуҷҷатҳои ҳамон вақти анкетаи пур карданда ай шумо телефон мекунанд, ай мумкин телефон кунанд ё ки запрос рӯй мекунанд ки бародар ту вақти пурсиданда и одами и бачае ки нав ё ки домоди нав зан вай масалан домоди нав меҳмони нав ту ай куҷо ёфтӣ чӣ хел пайдо шуд. Баъд уже интервюда шумо пур карда мефаҳмонед ки бародар вақте мо пур кардем духтарчамон 20 сола буд, ҳамон момента зандор шид ё ки шавҳар тӯй кардем зану шу шудам, ҳамон момента шумо ҳуҷҷатҳои шавҳарашам рӯй мекунед ё ки келинтонро рӯй мекунед. Агар дабротиян домодам мегирад, келинам мегирад, ҳама хурсанд, ман хурсанд, ҳама хурсанд. Дуюм пункт, зан дорен ё ки оила дорен, лекин оилатон гражданини Америка нест. Ин моментам аҳамиятен, ин момента уже информатсияи зантона мепурсад, расми зантон дар кор меша, код рожденияи зантон дар кор меша, куҷо таваллуд шидагӣ и сурatuш. То же самое агар кӯдак боша, кӯдак 0 нависен агар иҷода, значит кӯдак даннои кӯдак дар кор намеша, фақат сину соли зантон дар кор меша. Ин момент бояд шумо дастонда закстон боша. Закс набоша агар желательно анмерид кунед, барои ки вай момента вай мега ки ту ман фиреб кардӣ ё ки мақсад чӣ ба вақти вайда заксан указат кардӣ ки зану официальный брак да закс дорену, не ки омадӣ иҷода ҳозир гуфтест ки никоҳ доред. Ҳамин моментҳо по факту нависен ҳама чия. Дальше мерид зану шавҳартон ё ки зантон гражданини Америка грин-карта дорад. Бачаҳо ёше ки масалан зан гирифтагиян аиҷа грин-карта доранд, 1 сол 2 сол истодагиян, Тоҷикистон рафта зан гирифтагиян, ҳамин момента пур мемонен. Ин случайда чӣ мега масалан зантон масалан ҳозир ман пур кардистам, агар зан соҳиби грин-карта боша, ман дали вақти мекунам ку дали мекунам, ҳамин галочка мемонам, дали кардагимда информатсияи зани ман намепурсад, барои ки вай уже гражданини Америка, вай уже грин-карта дорад, фақат даниёи ман меша. Ин момента аку бисёр гапгапае ки и шанстон зиёдтар меша. Аку намедонам, хай мебинем, нафаҳмидам ягон бор, лекин ҳама як хел шанс дорад ба фикри ман. Дальше мерем divorced, разведённые, то есть шумо развод даен, ҳамин моментаам расми зантона намепурсад, расми шавҳартона намепурсад, фақат агар кӯдак дошта бошем кӯдактона мепартояд, суратҳои кӯдактона мепурсад, даниёи кӯдактона мепурсад. Ҳамин момента ба як чиҳаитон набурем ки агар шумо разведёни бошен, грин-карта биридену зантон фаҳмид ё ки шутон фаҳмид ки шумо грин-карта биридену, мебия мега хай бахшиш ина мана бахшен, ман мехоҳам грин-карта кати ту биём. Ин момент уже намегзарад, барои ки случаи мада хеле набуд, ман нафаҳмидам ки штоби шумо биёену гено и грин-картара фаҳмид, ай фикраш кард, шумо мақсад бо обратно, и уже дурӯғ меша, посол уже дисквалификатсия карданаш шансаш калонтаре да, барои ҳамин желательно дурӯғ нагӯем. Дальше мерем видео, агар ё шавҳар ё ки зан мурдагӣ боша, нишонати ҳамина мемонен меша. Legally separated и автоматически одамое ки официально шумо ҷудо шудагӣ нестен, зиндагӣ мекунем ҳардутон да як ҷудо. ҳозир масалан процесси суд рафтесте, официально шумо временно разделённые, ҳамин момента менависен, лекин ин чиз ба фикри бисёри шумо да ин чиз лозим нест. Агар таганги галочка монен, ай шумо информатсияи шавҳартона мепурсад, агари галочка намонен, информатсияи шавҳартона намепурсад ё ки зантона намепурсад.
даже ҳамҷадан бинен перевод кода метавонем тона навистагие ки агар шумо зану шӯен лекин отдельно зиндагӣ мекунен решение суд кати ягон нарушение кардагиен суд гуфтагие ки временно то ошти шидантона масалан раздельно зиндагӣ кунен одамое ки ҳозир ҷудо шидаистан процесси суд даян тоҷикистонда чӣ хел як моҳ ду моҳ муҳлат метия барои ошти шидан то ҳам момента ҳами legal security-да мемонен агар хоҳен дар ниёи зантона менависен агар нахоҳен наменонен мақсад ай решение суд вобастагӣ дорад агар суд шуморо добро дод уже ҷудо кишиден агар иҷа галочка мондагӣ бошен дар ниёи зантона навистагӣ бошен то зантона метавонад кати шумо дуроя участвовать кунад агар шумо ошти шидагӣ бошен дили нияти оштишавӣ дошта бошед ҳаминҷа галочка монен информатсияи зантона нависен и процесс агар шумо процесстон вай боша оянда хай ном насаби фарзандоя фаҳмондум дали ман намемонам барое ки дали уҷа уже осонай уҷада фақат дар ниёи ному фамилияи гудак ному фамилияи зан агар зантона хоҳед муказат карданда тамом ҳамқа чиз аяма чизи дальшаш уже осонай уҷа барое ки ному фамилия мепурса то же самое отчестваша наменависен видео мамам ба фикрам маҳкам кардум як дақиқа видео маҳкам шуд анакун коротка мехостум чи ягонтона грин карта то 5 ноябр вақт дорем пур карданда то 5 ноябри 2019 ҳақтон ҳаст пур кардан ҳаракат кунем барвақттар пур кунем нағзай аётон наброя лайк монен подписатсия кунед барое ки ози ажиотажи грин карта ма ҳам вақт ёфта ёрдам кардистам шумода иншолло ки шумо биёен ҳаминҷа бинен як соҳиби як мақсад як молу мулк шавен як ихтонда биёен бинен чӣ хелай Америка ягон кас аиҷа мақсад фикру ақидаи ганда кати нарафтагия тоҷикистон ҳавайда ай шумо якта лайк оянда видеои ма як бародари мо Мексика гузаштагӣ оз турмада як шинос рости гап ҳавай иншолло агар бироя баъд ман шумода як видеои дига нашод чӣ хел ай Мексика мебиёӣ чанд сум расход меша чӣ саволо метиҳанд турмада кейстон чӣ хеле ки шида шумо медуроен ҳамин чизода ман шумода як видеои дига мекунам ояндада ҳавай даётон наброя лайк монен ҳамин видео ҳаракат кунем дига одамода нишон тен ҳамин сабаб меша ҳамино пур мекунанд мебиёян грин карта мебиранд ҳавайда ҳамада салому алайкум беумед набошен дар амони худо бошед ҳама каса ободӣ насиб боша мебиён Америка хона мефайрод мекунем тона бо катитон ҳамсӯҳбат мешем дастум раса ёрдамум раса агар ай дастум биёя ҳатман ёрдам мекунем дар амони худо бошен аз Нью Йорк Парвиз салому алайкум омада бай бай.